салому вақт бахайр. Хабар аз Хатлон аст манзури шумо. Имрӯз 20 апрели соли 2026 ва ман Абадор Рамазони Мирзумиддин. Инак таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. Ёвон истифодаи се коргоҳи нави истеҳсолӣ дӯстӣ 50 тонна сабзавоти барвақтӣ ба Русия содирот шуд. Ҷоизадорони чемпионати ҷудои Осиё бо 500 000 сомонӣ қадрдонӣ карда шуданд. шарҳи бештари хабарҳо. Дар доираи амалисозии ҳадафҳои миллӣ ва раванди саноаткунонӣ бо суръати мамлакат, инчунин бахшида ба солҳои рушди саноат 2022-2026 давоми 3 моҳи аввали соли 2026 дар ноҳияи Ёвон 3 коргоҳи нави истеҳсолӣ мавриди истифода қарор дода шуд. Бино ба маълумоти масъулини ноҳия дар 3 моҳаи якуми соли 2026 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот дар ноҳия ба 393 миллиону 649,7 ҳазор сомонӣ расонида шуда, суръати афзоиш 105,3%-ро ташкил дод. Аз ҷумла корхонаҳои саноатии ноҳия ба хориҷи кишвар 26246 тонна семент ба маблағи 16 миллиону 48,1 ҳазор сомонӣ содирот намуданд, ки нишондиҳандаи рушди иқтидори содироти минтақа ба ҳисоб меравад. аз ҷамоати деҳоти нуривахши ноҳияи дӯстӣ то имрӯз 50 тонна сабзавоти барвақтӣ ба Федератсияи Русия содирот гардидааст. Дар ин бора сароясати кишоварзони ноҳияи дӯстӣ иттилоъ доданд. Ба иттилои манбаъ, сокинони ҷамоати мазкур дар қидаҳои замини назди ҳавлигии худ бештар ба парвариши сабзавоти барвақтӣ машғул буда, дар айни замон ҷамъоварии пиёз, картошка, гулкарам ва дигар навъҳои сабзавот идома доранд. маҳсулоти истеҳсолшуда ҳам барои таъмини бозори дохилӣ ва ҳам барои содирот истифода мешаванд. нисфирӯзии имрӯз 20 апрел ҳайати мунтахаби ҷудои Тоҷикистон пас аз иштироки муваффақ дар чемпионати Осиё бо 5 медал ба ватан баргаштанд. Дар ин мусобиқаи бонуфуз Тоҷикистонро 13 ҷудокор намояндагӣ карда тавонистанд натиҷаи назаррас ба даст оранд. 2 медали тилло насиби Эмомалӣ Нуралӣ ва Муҳиддин Асадуллоев гардид. ҳамчунин Обид Ҷебов, Сомон Маҳмадбеков соҳиби медалҳои нуқра шуданд. медали биринҷиро бошад Мадина Қурбонзода ба даст овард. ба хотири қадрдонӣ ва ҳавасмандгардонии варзишгарон, президенти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон Исмоил Маҳмадзоҳир ба ҳар як ҷоизадор мукофотпулӣ дар ҳаҷми 100 000 сомонӣ тақдим намуд.